ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд мошинои нав рӯӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давонхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон компания, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шавад, дар WhatsApp имои карамбуда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор ҳастай Opel Hatchback бо нархи арзон, Toyota Camry 2 бо нархи арзон, ҳастай аппарати собунбурорӣ ҳастай ки бо нархи арзон, ҳастай Nissan Maxima, ҳастай Mercedes-ҳои сечка ва мошинои ВАЗ 2102 ҳастай Matiz арзон ва дӯстони азиз Land Rover ҳастай ки Land Rover арзон ва дигар намуд мошина ҳастай ки бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст. мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагии шуморо аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. курси имрӯза 132 сомонӣ аст. мо мошина навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метиҳем. компания яка бекзо дорад ки мошинаи комфорти, мошинаи люкс доранд. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи Садовод ва дигар ҷо омада худашон мегиранд, ки шумо ҷотона маслиҳат мекунед, гап мезанед, худашон омада мегиранд. хоҳен ба пешона мерин. хоб дута рақам дорад ки ҳар рақамошон кор мекунанд. шуморо дӯстони азиз бо нархи шартнома, яъне ки маслиҳат карди нарх мекунанд ва комфортна бурда меоранд. чанд мошинои люкс доранд ки мошиноро худтон интихоб мекунед. дурнаи мошин люксай, Wi-Fi, Pi-Fi ҳамаш кондитсионер қоидавӣ. таҷрибаи кори 10 сола, компанияи боварӣ, компания яка бекзод. метавонед ки шумо аз номи канали Рахште Ҷ муроҷиат кунед, бо ягон скидка мекунанд. ҳар рӯз рейс доранд, бадон яъне ки чанд намуд версия мошин доранд ки ҳар рӯз рейс доранд. метавонед ҳозир нами тамос гирен, читона рӯзтона аниқ кунед, шуморо бурда оварда мерасонад. маромад ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми техникаҳои фурӯшӣ. якум аппарати собунбурорӣ ҳастай ки аппарати собунбурорак ҳастай ки срочно фурӯхта мешавад. состоянии хуб да, яъне ки ҳолати хуба бисёр истода бурдагӣ нестае. аппарат қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, кӯчаи радиостансия. дӯстони азиз, аппарат барои як бизнеси тайёр барои собунбурорӣ ҳастай ки ҳамин бизнеси нав дар Тоҷикистон дуромадагӣ ҳастай. аппарат нархаш арзон 13500 сомонӣ ҳастай, бо муомила дорад. ҳамаи маҳсулоте ки барои собун тайёр мекунем, мақсад ки ҳамин хокаш, ҳамин маҳсулоти собунуш дар ҳамин Тоҷикистон ҳаста. яъне ки мехаред а 1 килои вай чанд қадр собун мебаред, яъне ки як арзон ва ба шумо бизнеси хуб аста. якум рақамошон Вавилон, дуюмаш рақамои Россия, WhatsApp дорад. аппарати собунбурорӣ ҳастай ки 13500 сомонӣ, нархи арзон. бо ҳамира мега ягон сум муомила мекунем, мега срочно мега сум дар кораи арзон мефурӯшанд. маромад дигар маълумотҳои пурраша асосиёни хариди аппаратҳои нархи арзон якум бораи маромад занг занед. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 ҳастай, баъдон ки срочно бо нархи арзон, соли бароишаш 2007 сол, 34 газ бензин, объем мотораш 2.4 литра, коробкаш автоматай, сайстари мошин мега нахаду беҳтарин. дӯстони азиз, мошин мегад хадавои дорад, 4 та баллон мегад 50-60%. дӯстони азиз, мошин мегад салон тоза, кондитсионер, ҳамаи намуд комфорта дорад. мошинча беҳтарин ҳолат дае. мошин мегад дастрочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 79500 сомонӣ, камтар муомила мешавад ва мошини қарор дорад дар ноҳияи 15. дақиқи нархҳо дӯстони азиз редкаи хали Camry 2 меғалтад, ки редкаи хали нархҳода меғалтанд. дастсоҳибаш срочно сум дар кораи. якумаш рақамои мегафон дастӣ 1717, дуюмаш рақамои TCL кор мекунад ва имо WhatsApp дорад. мошин дар ноҳияи 5 79500 сомонӣ бо муомилаи худа 2007 сол аст. дӯстони азиз, светои сафеда, монитор, кондитсионер, электропакет, ҳамаи намуд комфорт, диска, баллон ҳолати корӣ. тоқа суми холӣ алиш намешавад. коробка автомат. маромад худи ҳозир занг занед ва маълумотҳои пурраша аз худашон гирен срочное. ва ба хотири меҳнатҳои мо лайкира фаромӯш накунед. гузорем дӯстони азиз, лайкотона ва силкаи навори моро падисаш кунед. имконият бошад навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Nissan Maxima аст, баъдон ки срочно бо нархи арзон. соли бароишаш 2005 сол аст ки 34 газ бензин, гази равшонам дорад. объем мотораш 3 литри 6 силиндра аст ки коробкаш механикае. мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегад 4 та баллон мегад пачка. рулуш мегад радной, аз худаша мегад переделка неста, мегад рули худаша. дӯстони азиз, 4 диска, баллонош мегад 4 та пачка, мегад нав задагӣ аст. кондитсионер, электропакет. мошин ҳолати хуб дорад. 2005 сол, сайстани хуб. мошин мегад дастрочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ ки бо муомила дорад.
خب این همین رقم‌های تیسلی صاحب شدن که 24 ساعت کار میکنن و در رقمشون واتساپ هم دارن. نیسان ماکسیما 2005 سال گاز بنزین گازی اورچور موتورش 3.6 سیلندر است. рулуш аз худаш радное бало мегад нав пачка ба қарибӣ задем. Мошин бадон қарор дорад дар ноҳияи Вахшта, яъне ки территорияи шаҳри Бухтар, ноҳияи Вахшта, райони Вахшта. خب марҳамат дигар маълумотро пурраша аз рақамҳои поёмда тисела занг зада гирем сӯни азиз ва лайка фаромӯш накунед, худи ҳозир гузорен ва навори моро то охираш тамошо. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор раво кунанд, чӣ хеле ки боре ки набошад, борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, территорияи метроҳо, дачаҳо борои шуморо қабул мекунанд. Баъз ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, хоб Турсунзода, инчунин ба Варзо. خب территорияи ба Хатлон 25 ноҳия, территорияи шаҳри Бухтар, Восе, Кулоб, Данғара, خب территорияи Калхозобод, Панҷ, خب Хуросон, Ҳамадонӣ обшин 25 ноҳияҳои территорияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи шаҳр ноҳияҳош оварда мерасонанд. се та рақам доранд ки ҳар се рақамҳошро кор мекунанд, ҳар сеш дар WhatsApp доранд. Компания Нака Ёқуб беҳтарин компания таҷрибаи чандсолаи корӣ дорад. бори шуморо бо гарантия соқу саломат бурда мерасонанд. агар маълумотои бештар хоҳем фаҳмида, шумо дар ҳамин рақамҳошро нависед ки занг занед, ба шумо маша фаҳмида метавонам. агар аз номи канали Рахш ТЖ гап занед, ба шумо скидка ва арзон мекунам. марҳамат, мо компания грузоперевозка Нака Ёқубро ба шумо тавсия метавонем, метавонем ки ботона рӯй кунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2109 ҳаст ба дороки мошини молодёжни советский чотка ранги Opel Хечебек. соли барои 1994 сол аст ки сӯишвариш бензини холия абиё мотораш 1.6 карбюратори простой коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегад ду та балони пеш мегад 60%, ду балони ақиб мегад 90%. хадавои кадаги дӯстон азиз, мошин мегад сайстениш беҳтарин ҳолат аст. сайстениш мошин чотка, мошин хеле ки дасти як одамда гаштеса. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулоб ва фурӯхта мешавад бо нархи 9000 сомонӣ ки срочна нархи арзон катӣ. 9000 сомонӣ бадрон бо ҳамирам ягон сомша муомила мекунад срочна. якумаш рақамҳои Вавилон дасти Тоҷикистон, дуюмаш рақамҳои Россия промои кор мекунад. рақамҳои Россия промои кор мекунад ва рақамҳои Тоҷикистон Вавилон астанд. мошин вариантҳои алишам дорад. вариантҳои худона пешниҳод кунед, кадои беша худаш интихоб кунед, яъне ки вариантҳои алишира мега мебинем. мошин қарор дорад дар шаҳри Кулобда. мошин чотка бо монитор ва майтафон чорам дорад. марҳамат сӯни дигар маълумотои пурра ва аниша аз худашон гирен срочна. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-класс аст ба дороки сечка соли барои 6-1994 сӯишвариш газ бензин гази Еврочор ам дорад. абиё мотори 8 литра коробкаш автоматаи мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та электропакет, 4 та балони пачка, 4 диска, газ бензин ҳардаш кор мекунад, гази Еврочорш ам кор мекунад. хоб свети серебрист дӯстони азиз, мошин мегад ягон ҷош задаги пӯшидаги варид надорад. хадавоиш мегад нав кадаги ва ҳуҷҷатош мегад пӯшидаги чихолои нав задаги мактафон ҳамаш кор мекунад. срочна тоқа суми холӣ. нархи мошин мегад 40000 сомонӣ аст мегад. бо агар харидори аниқ боша бо ягон сум муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тузда. 40000 харидори аниқда бо муомила мешавад. таъинболи коробкаш автомат, мошинчаи чотка. якумаш рақамҳои TCL дасти, дуюмаш рақамҳои Россия WhatsApp доранд. мошин бадро ҳамин қам мешавад. мошин айда дигар хуб намешавад. мошинчаи чотка ҳамаи намуд комфорта дошта дӯстони азиз, элеганс. марҳамат дигар маълумотои пурраша аз худашон гирин. тоқа сума мегад срочна бо ягон сум муомила мекунанд. марҳамат мошинча дар ноҳияи шаҳри Туз рафта мошинчаро бинед ва қати соҳибош муомила кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz аст ба дороки срочна бо нархи арзон. соли барои 6-1999 аст ки сӯишвариш бензини холӣ абиё мотораш 1 литра коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. свети мошинам харид светои сини 4 диска. хоб мошинча мегад мегад сод аст, неки камтар мелич кор дорад мегад содаш, неки нагуфтан ки чӣ кор дорад намедонам асад кас мечез ки кор бошад ки дигар кор камтар мегад мелич кор дорад дигар маҷош соза. нархи мошин мегад 12500 сомонӣ дӯстони азиз бо муомила дорад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Навда. балонош пачка буда 4 диска салон тоза, камтар мелич кор дорад. дар ноҳияи шаҳри Навда мегад мошинчаро омада бинед мегад бо арзон мекунем. ина рақамҳо мегафон шудан. марҳамат дӯстони азиз дигар маълумотча гирен ва агар шумо дар охали мошинои майда, мошинои калон, хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, метавонед сурат маълумотшо дар мо рӯй кунед, мо реклама мекунем. худи ҳозир лайка гузоред фаромӯш накунед дӯстони азиз ва навора падисаш кунед.
мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ланҷрои расоябадрон ки дизел ки соли барои 2006 сол сӯзишвориш дизел объем мотораш 2.7 литр коробка автомат сайстани мошин мегӯяд чоткаи мошин мегӯяд тайёрае. мошин мегӯяд хадавой дорад дӯстони азиз, ҳай кондитсионер электропакет дӯстони азиз, мошинча мегӯяд соз дизел балон нав диска ва свети навхайли сиёҳ. нархи мошин мегӯяд 150 000 аст бо муомила мешавад ё ки ба ягон мошинам алиш мешавад, яъне ки вариантҳои худтона пешниҳод кунед. алиш вариант дорад. мошин дар душанбе 150 000 сомонӣ аст. агар харидори аниқ боша мегӯяд муомила мекунем. мошинча мегӯяд тенҷаи хадавои падавой дорад. хоб кадоме ки алиш мекунад вариантҳои худша пешниҳод, кадоме ки мехарад рақамошон аст мегафон, фақат одамоне ки мехаранд ки алиш мекунанд. илтимос мегӯям беҳуда нороҳат накунед, фақат одамоне ки дар корае. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки срочнаи ВАЗ 2107 мошини советский. соли барои 1998 сӯзишвориш газ бензин объем мотори 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника дӯстони азиз, яке мошина расходча нагуфтем. метавонем бо тариқи телефон худтон гирен. нархи мошина мегӯяд 8000 сомон мегӯяд соҳибаш бо дар назди капоти мошин ягон сум арзон мекунем ва мошини қарор дорад дар шаҳри бухтарда. рақамошон мегафон. нархи мошин 8000 сомонӣ дар шаҳри бухтар бо савдо дорад. барои шахсоне ки мехаред занг занед маълумоти пурраша аз худашон гирен. ва дӯстони азиз, аз кадом маркаи мошин ба шумо ки дар кор боша мақсад ки мехаред дар комментария мо нависед названиаи мошин, яъне ки номи мошина қадди кадом солош кадом территория мо агар ёфтем дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. лайка худи ҳозир гузорем фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар дигар сайтҳо подлисаш кунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочнаи ВАЗ 21010. соли барои 2000 сол астае ки сӯзишвориш газ бензин объем мотори 1.5 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд навай краска буромадаги аст дӯстони азиз, хадавои кадаги, мотор кадаги дӯстони азиз. хоб фақат ки ам як ду гранаш мегӯяд ки дута гранаташ амира развал мекунад, хеле монда тамом, яъне ки дута гранача развал карда накунад, дига ҳамаҷош мегӯяд соза. ҳамин камтар обшим кор доштае. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд бурчдаги, не ки техпас дорад, ҳуҷҷатош не ки бурчдаги ҳуҷҷат мекунед. нархи мошин 13000 аст бо арзон мешавад мегӯяд соҳибаш ва мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе 13000 камтар расходаш нами, яъне ки развал мекардаен. хоб рақамошон тисел мошин дар душанбе 13000 бо савдо доштае. кадомеда ки маъқул аст мақсад ки мехарад ина занг занад дига маълумотҳои аниқ ва пурраша аз худашон гиранд. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F астае ки дар кузови хетчбек светои сафед. соли барои 1992 сӯзишвориш газ бензин объем мотори 1.6 литри простои коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд зурае, фақат ҳамин расходи камтар як краска талаб аст ва якта лабовои ахиби шикастаги аст падрон расходош ҳамин аст. бо хайхтон мондагиша мегирен. светои сафед 92 сол аст хетчбек. хоб нархаш 13000 сомон аст падрон азиз, бо муомила дорад. хай расходош дар сурат маълум аст. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. марамат занг занед дӯстони азиз, маълумотша гирен. хоб ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда.